салом сани азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло бихайр бошад. Духтарако, бозам дар бозори Коровон қарор дорем. ҳамаи материалҳои фасони арӯсӣ омадаи духтарако. Куртаи фараҳноза бинен чӣ хел ручной работа, корои дастиш беҳади бад бисёраи духтарако. Ман рақамҳои савдогарам мемонам. Нашод нархи наво метавонед дар ватсапшон нависен. Духтарако ин дубай аст ки шолка омадаи фасонак. Ин уже сезони ҳамиёй да ҳама ҷо 700 сомон. 450 гуфте? 450 сомон нархи донаша каси обтобе мегире. Бояд чи арзон мекунанд духтарон. Як ним хеле обзор мекунам. Шумо метавонед скриншот карда дар ватсапшон партен. Рақамҳои савдогарам мондам. Ҳама маълумота ай савдогар худаш мегиред духтарако. Фелит бебин чӣ хел фасонакай. Алманал бархатай духтарако ба ин шолкошон омадагиай. Беҳад хушрӯи кобахташ омада нигоҳ кунед духтарако. 700 сомонай конкретно харидорода бо арзон мекунанд духтарон. И савдогар беҳад муомилаи хуб дора. Маълумотаро чунон ки мегум айхачон мегирен суроға бозори Коровон, дуюм дарвоза, магазин 13 буд? Духтаракои материала фасониша бинен. Да ҳама ҷо 1000-1500 медаиҷа арзон ай духтарон. Баъд духтарако як чиз дигаре дар ин мағоза. Касе ки якта материал мехара, якта шарф туфа мекунанд. Шарфи фурӯшӣ бисёр доранд. Ин шарфошон бибинед, метавонед айҷа скриншот карда равон кунед. Нарх наво ёра меган духтаро шарфакошон хушрӯй. Ани хеле чизо нападо 50 сомон, 80 сомонай якта туфа то метиҳанд духтарако. Касе ки як курта харидорӣ мекунад. Хеле айҷа чунон гуфтам вибр калонай. Туруи арӯсӣ низ дорад, ни бамбукошон ҳастай духтарако. Ни арабгулошон ҳастай. Бисер кирто ҳастай духтарако, чихолошон қачи хай пекобо. Баъди кирто духтарако алманала вайшам доран. Сабзи талха, кабути электрик, ин арабгулам доран духтарако. Касе дар кура марҳамат. Магазин чанд буд? Магазини 13 духтаро. Дуюм дарвоза магазин 13. Ин адамтонои бархати тоза шуна духтарако алманалс ки ёра сорти дим ам дора, сорти якум шайна. Чанд сорт? 700 сомон духтаро не якум сорташ. Касе дар курай метавонед дар ватсапшон нависед.